درآمد Так بدرو توقع بیناتر. یک Амин даромадиги ғайру фаруш бесам. Кабина. айсар полни айнос. Як ду съемка. Какие маблахи гада калиду? Ага, ки маблах манак даронеку? Баша дар фалко. Я табай фалко. Фамили. Ҳарости то бегаҳ фурсат доред. Ин ҳамин хел гап ҳам чам гап доред. Ҳарости то бегаҳ фурсат доред. Ҳамин хел вона. Ҳарости даста ҳамин хел таъкид кунед. Yok, yok.